мақомоти Полша ва Лаҳистон ба дархости паноҳандагии сиёсии Саид Анвар Сулаймонов, як фаъоли руси 24 солаи зудаи Тоҷикистон, ҷавоби рад доданд. Сулаймонов, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар бо номи Саша Печенька маъруф аст, мегӯяд, дар посухи мақомоти ин кишвар, ки рӯзи 20 феврал ба дасташ расид, омода аст онҳо ягон далелеро барои додани ҳаққи паноҳандагӣ ба ӯ пайдо накарданд. Дар ҳоле ки ба гуфтаи худи Саид Анвар Сулаймонов дар сурати ихроҷаш ба Тоҷикистон ӯро барои дигарандешиаш кунҷи зиндон интизор аст. Ман дар Тоҷикистон аслан надорам на парвандаи ҷиноӣ, на ягон дигар парванда аз тарафи давлати Тоҷикистон надорам. Аммо баъд мо медонем ки бисёри одамоне ки надоранд ҳичи меоянд ба Тоҷикистон бармегарданд ё одамонро аз Русия, аз шаҳрҳои Петербург, Москва одамонро медузданд, одамони бадахшонионро, одамоне ки дигар нуқтаи назарӣ доранд оид ба сиёсати давлат ва ёро аз Русия, аз дигар давлатҳо мегиранд ва маҳбас мебаранд. Аммо дар он вақте ки ва ё дар озодӣ буданд, ягон парванда надоштанд оиди худашон, оиди хеш. Сулаймонов аз соли 2008 дар Русия ба сар мебурд. Ӯ дар ситоди таблиғотӣ пеш аз интихоботи Андрей Пивоваров, ки ҳоло дар Русия зиндонист, фаъолият дошт. Исми ӯ соли 2021 ва замоне расонае шуд, ки ба ҳайси парастор дар яке аз беморхонаҳои Москав кор мекард ва ба тарафдорӣ аз флешмоби ташкил кардаи Алексей Навалний, раҳбари мухолифини рус, дар бемористон чароғаки телефонашро рӯшан кард. Дар пай ӯро ҳам аз кор ронданд ва барои 40 сол аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум намуданд. Сулаймонов маҷбур шуд ки соли 2021 Русияро тарк кунад. Аз он вақт то ба имрӯз дар Полша ба сар мебарад. Албатта ман дар Лаҳистон, ман дар Варшава коргари рӯзноманигор ҳастам ва мисли фрилансер қатъи маҷмӯаи Вотак, Белсат кор мекунам ва дар ҳозир як 2-3 маҳ шуд. Аммо то вая намедонам 6 ё 7 моҳ дар сарҳади Полша ва Украина будам. Ман яке аз асосгузорони дуто проектҳои ёрдами барои мардуми Украина аст, ки аз ҷанг гуреза шуданд ва якта проектамон номаш RFU, дуюмаш VFU. Ин проектҳо буданд, ҳастиам олиам ёрдам медиҳанд ба гурезаҳо дар сарҳад. ва мо мехарем генератор бо дигар чизҳо мехарем ва фандрайз мекунем дар интернет ва ба Украина онро мефиристонем. Саид Анвар Сулаймонов гуфт, ӯ ҳамон шаҳрванди Тоҷикистон боқӣ мемонад. Ба қавли вай дар Тоҷикистон наздикону ҳамсояҳояш аз сӯи мақомоти интизомӣ пурсуҷӯ шуданд. аз онҳо асосан оиди дар куҷо ва бо чӣ кор машғул будани Сулаймонов суол шудааст. ҳоло вай дар бораи дубора баррасӣ гардидани қазияаш ба мақомоти дахлдори Полша муроҷиат кардааст.